ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои канали Савуду ТВ. Имрӯз 31 январи 2026 сол мо дар ноҳияи восеъ деҳаи Ҷаврез дар қарор дорем. Арпатугулли пешина ҳозира Ҷаврез бачаи азиз дар қарор дорем. Ана ҳаминҷа дӯстон як мо дар 1.5 сотих мо як деҳтажа дорем. Наворатон мекунем, тамошо кунем. Шу беҳтарин нархай бовар кунем. Обши 5 дар хона ҳай, болош 2 этаж 11 ба 7.5 бача азиз. Обши 1.5 сотих замин дорам асфалтш. Раҳ асфалт бача нигоҳ кунем. Раҳ асфалт кардагӣ то даруни қишлоқа. У тараф бо даруни қишлоқ мешава. Иҷа саршавии қишлоқай. Роҳ асфалт. Аз трассаи Кулоб Душанбе то ҳамиҷара агар хато накунем ягон 1 километрам шояд набоша. Аз трассаи Душанбе Кулоб. Уҷа дӯстони азиз мешава сексиё аст бача азиз. Сексиё общежит кардагиан дар ҳамун тараф. Общежит аст бача азиз. Общежит. И тараф қишлоқ дӯстон бо ду тақсим мешава. У тараф бо роҳ иҷа канали Калон. Ови 5 бача азиз. Дар уҷа мактаб. У тараф да мактаб астай. Худохоҳад пиштиам бинода аю тараф бо мактаби замонавӣ деҳтажа мешава бача азиз. Масҷид да у тарафа ҳамиҷа то масҷида шояд ягон 500 метр дур боша. Қишлоқ дорои 1 2 3 4 магазин. Дар қишлоқ дӯстон 4 та мағоза астай. Масҷиди Калон астай. Хулоса ки беҳтарин вариант барои харид кардан аз инаи кардан. Ман аввора далчи шурӯъ мекунам, тамошо кунем. Лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. Шуморо нишон метавонед бача азиз. Аввал дӯстон у тарафа нишонтон. Созен хубен, тинҷен. Ай тараф ман шуморо нишон метавонам роҳа. Тамошо кунем бача азиз. ҳамиҷа дӯстон мешава ҳавлии мо. ҳами ахира мерем мегардем Метпун мешава бача азиз. Метпун ки қишлоқай. ҳена дӯстон ҷа ҳавлии мо. Обши дар 1.5 сотих сохтагиан. Нархи зурне ки ҷош ободай. Об свет. Ови 24 соата бача азиз. ина ҳавли стяжка кардагӣ. хай дарвозаш. хоб уҷа мешава ҳоҷатхона. иҷа мешава газхона бача азиз. Газхона. Тамошо кунем. Газхонаро нишонтон медиҳем. ине ки кухничаш бача азиз. ин ҳамин ҳолат кухни мо. иҷа дӯстон калидор. Тамошо кунем. Калидорш. ана ҳамин ҳолат калидор. иҷа мешава баня бача азиз. иҷа баня. қисми баняи мо. стяжка кардагӣ, ҷои оврав, гармака ки хушроак, мақсад май даҳакай. Тамошо кунен. Баня, газхона, ҳоҷатхона нишонтон додем. иҷа мешава бача азиз якум хона. ина хона якум. ана ҳамин ҳолат. тамошо кунем. одамое ки аз ноҳияи восеъ хона харед просто нархи беҳтарин бача азиз. хеле нархҳо редка мешава, медонед. иҷа хона як. иҷа мешава хонаи ду бача азиз. иҷа дуюм хона. хонаҳо дарун ба дарун. иҷа дуюм хона. ина хонаи дуюм. мерем тарафи сеюм хона бача азиз. иҷа калидорча. иҷа хонаи сеюм дӯстон азиз. хоначаи майдаак. ина дӯстон
хонаи сеюм, каталоги фасон. Иҷа боша хонаи чорум, дӯстон азиз. Ина дӯстон, хонаи чорум мо спални. Иҷа печка мондагиан, хонаи гарма как. Алов мекунен печкара. Хоначаи майданаки гармаки хушроак. Ина дӯстон азиз, ана ҳамин ҳолат. Чорум хона шидан. Тарафи хонаи панҷум мерем бача азиз. Ҳамин та мерем, прямо бо дуюм этажам роҳ ҳасте. Иҷа калидорчаш. Ҳамин агар шашум хона ҳисоб кунен, фикр мекунем ки хато намекунем бача азиз. Ина. Ана ҳамин ҳолат. Ина хонаи панҷум. Боз ма шумода бо гап мезам далши мегумтон. Дидеста на? Стиляжи магазин ая. Ина дӯстон. Ана ҳамин ҳолат. Дуюм этаж берем бача азиз. Тарафи дуюм этаж. Иҷа дӯстон азиз, пештар мағоза буд. Якум этаж мағоза буд, дуюм этаж бильярд. Ма шумо бильярд нишон додам. Ина дӯстон, этажи дуюм 11 ба 7.5 бача азиз. 11 ба 7.5. Тамошо кестен? Ҳамиҷа пештара дӯстон бильярд буд. Ака ҳози магазина маҳкам кардан, бильярда маҳкам кардан, сум дар кораи савдош мекунанд. Ина кадомитон мегирен. Ҳуҷҷат дӯстон, ҳуҷҷати хонаи истиқоматия бача азиз. Документални барои хона ҳай. 1.5 сотих замин. Ина бардар азиз, ина маҳаллаи обод. Беҳтарин маҳалла. Поён мерем, нарха гап мезанем, ҷанба синавор бача азиз. Я бор дига проекта бинен ай боло. Ина дӯстон, документални хонаи истиқоматӣ мешава. ҳуҷҷати ки магазин нест бачаҳо, барои хона, ҳуҷҷатиш хона. 1.5 сотих обши 5 дар хона, пешта медпункт, масҷид, раи калон то хонара 1 километр роҳ масофа. роҳам асфалт, деҳаи обод, 1 то масҷид, 4 то магазин. Хулоса ҷои обод бачаҳо, далчехтон зангзам аст якнем. Нархш 200,000 сомонӣ. Боз муомила дорам. Рақамҳои соҳибхонаро экрани шумо мебароям. Соҳибхона менависам рақамоша. Занг занед, аз умми канали мо иншоалло муомилаи осон мекунам. Фақат дӯстон беҳуда занг занед. ба хотири пешрафти мо як та лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ҳамин чизе ҳастай роӣ кунед иншоалло ки Савдо ТВ дар хизмати шумо бача азиз. умедворам ки навор маъқул шид. 200,000 сомонӣ, 1.5 сотих замин, 5 дар хона. Занг мезанед бача азиз. Дуюм этаж 11 ба 7.5. Зинда бошем.